миллати тоҷикро ҷаҳониён бо маданияту фарҳанги воло ва ҳунармандия шинохтаанд ва яке аз ин ҳунарҳои миллӣ чакандӯзист, ки бештар дар ҷануби мамлакат рушд кардааст. дар бораи чакан садҳо асарҳо иншо гардидаву даҳҳо рисолаҳои илмӣ ҳифз карда шудаанд. меҳмонони кишвари моро табиати биҳиштосо ва либосҳои миллӣ аз ҷумла чакан бештар ба худ ҷалб менамояд. агар дар бораи таъссуроти аввалини худ ки чанд соат боз инҷоем гӯям, инҷо замини назаркардаи худост, ки ҳавои тоза, табиату офтоби ғайриоддӣ ва одамони ҷолиб. Имрӯз кулли шаҳрвандон дар ин боғ ба ҳам омаданд. Хеле зебо. Фикр мекунам, ки ин халқҳоро мепайвандад. Ин либоси миллии такрорнопазир ва хеле зебост ва дар худ таъриху фарҳанги қадимаро аз қаъри асрҳо ҷо кардааст. Занону духтарони шумо хеле зебоянд. дар даврони соҳиби истиқлолии кишвар санъату ҳунарҳои мардумӣ рушд кард ва бо дастгирии раҳбарияти олии кишвар садҳо нафар ҳунармандон соҳиби грантҳо гардида касби хонаводагиро такмил доданд. дар шаҳри Кӯлоб низ бо ташаббуси яке аз шахсони бофарҳанг Валӣ Зариф ширкати чакан ташкил карда шуд ва занони ҳунармандро бо ҳам оварда ин ҳунари мардумӣ ва миллиро ривоҷ бахшиданд. ширкати мазкур бо фармоиши раҳбарияти шаҳри Кӯлоб паспардаи саҳнаи қасри фарҳангро омода сохтанд, ки ҳамагӣ бо нақшҳои чакан оро дода шудааст. мо дар муддати 6 моҳ 20 дӯзанда 6 моҳ шабрӯз кор карда. масоҳати ин саҳна як баландиаш 8 метр, дарозиаш 12 метр, ҷамоҷам 150 квадрати метр нақшдӯзӣ кардем. шояд барои ҳунармандони касбӣ духтани курта ва дигар либосҳои чакан мушкилӣ надошта бошад, вале дар омода сохтани як паспардаи бузурги саҳна, ки беш аз 150 метри квадратиро ташкил медиҳад, зиёд ранҷ бурданд. аввал мо дар як зали калон қалам задем, қаламкаш кардем, баъд бо майда карда одаморо тақсим кардем. ина кулисаву падукаву ҳама ино алоҳид духтаанд. баъд ҳамин саҳнаи асосӣ ки 12 ба 8 мо ира пора карда нақшдӯзӣ кардем, баъд часпондем. дар барои ҳамин хай мебудӣ мекани бо мечаспони бисёр мушкилиё буд. бисёр ҷабе ки бисёр вақт ҳамин дӯзандо дар духтан хато мекунанд ё доим хабаға мекунанд кор. ин чиз якум бора дар корхонаи мо не ки мо ҳисоб мекунем ки ҳамчун арзиши миллӣ як чиз аст ки барои миллат, барои халқи Кӯлоб ҷовидона хидмат мекунад. дар ҳамин ширкати чакан муддати 8 сол аст ки кор мекунам. хай мушкилиҳои чакандӯзӣ қиин ҳаст. мақсад ин косаи калона мо духтагем дар муддати 6 моҳ. баъд аз он ҳар рӯз ширкати чакан омада моро хабар мегирад. ришта ҳам зиёд меравад, мушкилӣ ҳам ҳаст, маҳсули дастам қиин духтанаш. дар омода сохтани паспардаи саҳна, ки таҷассумгари ҳунари волои халқи тоҷик аст, олимону муаррихон низ ҷалб гардиданд. фақат кашидани тарҳи паспарда 3 сол идома ёфт ва тарроҳону ҳунармандони мардумӣ дар интиҳои кор яке аз нақшҳоро интихоб карданд. тамоми мардуми дунё як кашидадӯз ё як орнаменти миллии худро доранд, ки онро намод ё символи миллати худ медонанд. ва баъзе аз миллатҳо ин орнаментҳоро дар парчами худ тарсим мекунанд. ва чакан имрӯз ба худии худ, албатта он сиёсати миллие ки давлати мо дорад, дар муддати ҳамин 25 сол ва бештар аз он ба сони орнаменти миллии мо шудааст. вақте ки мо он паспардаиро дар қасри фарҳанг гарем бигзор хуб мисли офтоб сурх бошад, рӯшноибахш бошад ва он вақте ки зардиҳо онҷа рангҳои зардам ки абрешимҳои зардам ки доранд, ин маънии масалан хуб пажмурдашавӣ надорад. ранги зард инам офтоб аст, ки агар офтоб набошад пухта намешавад ҳеҷ чиз. яъне ранги зард пухташавии ҳамон меваҳои сабз аст. ино ба назар гирифтем. ва умуман фалсафа аст, ки ман гумон мекунам агар вақте ки ба мардуми мо фалсафаи чакан пурра фаҳмода шавад, дар куҷое ки набошанд ифтихор хоҳанд кард ба ин рамзи бисёр
файласуфона ва бисёр бостонии мардуми мо. таррези ҳамин саҳнаро бо якҷоягӣ эҷодкоро, олимо ва тарихчиё дида гузаштем. аввал хеле баҳсҳо зиёд шуданд ки дар байни олимону тарихчиё ки ранги сирх эффект наметад дар саҳна, дар вақте ки ҳофизову ҳунармандо мебироянд. дар паспардае ки саҳнае ки мо тайёр кардем, қариб ки ҳамаи чорабиниҳои фарҳангӣ, сиёсӣ мумкин аст гузарондан. ниҳоят баъди заҳмати зиёди чакандузон паспардаи саҳнаи қасри фарҳанги шаҳри Кӯлоб бо тамоми ҳашамату зебоӣ омода гардид ва саҳнаро оро дод. чакандузон бошанд аз офаридаи худ завқ мебурданду машаққати корро фаромӯш карданд. қисмати ҳамин косаи калонро ба уҳдаи ман дода буданд. дар муддати 6 моҳ буд кардем. гарчанде ки ҳамин коса қинам ки буд, мо ҳамира духта тамом кардем. мисол мо дар ҳамин ширкати чакандузӣ кор мекардем. кишта, румол, болишт медухтем. даври хело қин ба духтанаш. духтем буд кардем ҳамира. ман дар духтани ҳамин косаи калон қариб 57 сӯзан шикастам. бисёр мушкил буд. сари 50-монам бисёр сурох кардем. мо қатъи ҳамин занои чакандуз ҳар қисм духтем ҳамиёро овардем. бо ҳама каса овардем. ира ба қисмо чақсимкагира часпондан. хай бисёр як чизи хушрӯ биромад. мо хеле хирсанд шудем ҳамин духти кардагимон. хай азоб кашидем, меҳнат кашидем. ҳамин тарӯҳо, ҳамин устоди мо Вали Зариф, ҳамиё ҳама меомадан медидан меҳнати моро маъқул ки намешид. мо айсар бо канда медухтем. бисёр мушкил буд духтани ҳамин мода. хай ба ҳар ҳол ҳама ҳамиё паси сар шид. мо ҳамира духтем. хай тамом шид. бо оянда фарзандо набиро бинанд, бо хай мо хирсанд мешавем ки мебинанд момаи мо, мисол очаи мо ҳамин чакана духта тамом карда буданд. хело зебо баромад. вақте ки буд тамом мекунӣ ҳамин дузандагия, баъд мебинӣ маҳсули дасти худа, хело ҳам хурсанд мешавӣ. як ҳиссиёте ба одам мерасад ки иро ба забон гуфтан ҳам наметонӣ ки аз дасти ман ҳамин хел чиз баромад. ба гуфти равоншиносон зебоӣ ба ҳолати рӯҳии инсон таъсири мусбит мерасонад ва саҳнаи зебо оро додашуда ҳам ба тамошобин ва ҳам ба ҳунармандон завқ мебахшад. барои мардуми тоҷик беҳтарин санае аст ки ҳамаи мардуми мо бояд бо ин ифтихор кунанд. бо ин гулҳои зебо мардуми тоҷики мо аз қадим аём мефахриданд ва мо мардумро мешинохтанд. ҳаминак беш аз 10 сол мешавад ки шоҳкории беназири фарҳангӣ дар хизмати мардум аст ва дар толори қасри фарҳанг садҳо чорабиниҳо доир гардида ҳазорон меҳмонон аз ҳашамату зебоӣ ки баробар ба шоҳасарҳоу кушку қалъаҳо ҳаст завқ бурданд. ин сӯзаниро мо рости гап дар аксарияти чорабиниҳои сатҳи вилояти ҷумҳуриявии байналмилалӣ истифода мебарем. дар саҳна мо рости гап либосҳои гуногун дорем, либосҳои сафед, зард, сурх, лекин бештару бештар ба мардум ва меҳмононе ки дар чорабинӣ даъват мегарданд бештар чакани маъқул аст. ва мо кӯшиш мекунем ки ин чаканиро, ин сӯзание ки читавре ки гуфтем як шокориҳои нодири ҳисоб меёбад, дар ҳолати хеле хуб нигаҳ дорем ва дар тамоми чорабинҳое ки ва чорабинҳои фарҳангия, чорабинҳои оммавӣ ҳастанд ё чорабинҳои сиёсӣ ҳастанд, мо истифода барем ва кӯшиш намоем ки ин арзиши миллии мардуми тоҷикро нигаҳ дорем. соҳибистиқлолӣ ва сиёсати фарҳангпарваронаи раҳбарияти олии кишвар дар муддати на чандон барои таърих тӯлонӣ дар кишварамон ҳамин гуна шоҳкориҳоро рӯи кор овард ва бори дигар аз миллати кӯҳанбунёду фарҳангӣ ва созандаи бомаърифат будани мардуми тоҷик садо баланд кард. паспардаи қасри фарҳанги шаҳри Кӯлобро метавон ба китоби рекордҳои Гиннес ворид кард ва ё ба қатори мероси таърихии ЮНЕСКО баробар донист, зеро чунин шоҳкорӣ ки аз ҷониби як гурӯҳи дузандагон дар муддати кӯтоҳ офарида шудааст, беназиру ягона аст. мо дар ҳамин саҳнаи қасри фарҳанг 250 метри квадратӣ
матои хушсифат интихоб кардем ва 180 кило пила интихоб кардем. дар ҳамин айни духтани ҳамин пардаи қаср занҳои бо таҷрибаро мо интихоб кардем. бисёр заҳмати зиёд кашидан. зиёда аз 87-85 сӯзанро шикастанд. бо таро ҳамон бисёр назорат мекардем ки ҳамин пардаи мо дар сатҳи баланд дар талабот ҷавоб гуфта тавонад. хайр нағз хабар мегирифтем, меҳнати бисёр мекардем. бисёр заҳмат кашидан дузандаи мо, дузандаи бо таҷриба буданд. خب 60 نفر زنان در یک جا دختن یا که در خونه‌شون شما موتور چقدر با او دست نقشه را چقدر دادیم؟ мон ҳамин нақшҳоро бо ҳамроҳи таро ҳамон хона ба хона рафта дар дасти ҳамин дузандаҳо медодем. хайр назорат мекардем, ҳам аз сӯзан аз пила ҳамин дузандаҳоро таъмин мекардем. фақат назорат мекардем ки оно дар сатҳи баланд дузанд, ягон хатогӣ накунанд. чанд борҳо хайр хатогӣ кардан, бо вая гуфтем кандан, духтан аз сари нав. назорат мекардем дар сатҳи баланд, меҳнати бисёр кардан дузандаҳои мо. тамоми кормандони фарҳанг доим омодаи онанд ки ҳамин парда дар ҳолати хуб тоза нигоҳ дошта шавад. мо доимӣ барои нигоҳбини ин қувваи худро сарф мекунем. ҳама вақт дар тамоми чорабиниҳои фарҳангӣ ки бевосита шаҳрӣ ё вилоятӣ ҷумҳуриявӣ ё байналмилалӣ бошад, мо ин пардаи тайёркардаи чаканро истифода мебарем. شاید در آینده هزارها نفر عالمان و مؤرخان اطراف فلسفه این نقش و نگارها بحث نمایند و نه همه ماهیت آن را درک نمایند، مانند آنه که نسل امروزه از فلسفه آن دور است. به مثل این اطفال که نقش‌های چکن دل کوچکشان را تسخیر کرده است و آید به آن شعرها از بر کردند. چکن پوشی که باشد سونتی ما، چکن زنده نماید زینتی ما. اگر ما قدر اجدادان ندانیم، کسی دیگر نداند قیمتی ما. هرگاه که میگذرد کورتا چکن از نظرم، صدقه کورتا چکن ای صدقه کلاب شوم. هنر بهتر از سیم و از زر بود، ببالد هر آن کس هنرور بود. شخصی که باری اول چنین نقش و با چنین حشمت می‌بیند، فکر می‌کند که آن را در یگان کارخانه صنعتی با واسطه تجهیزات‌های معاصر روی متاح یا روی بانر عکاسی کردند. ولی آنچه که در صحنه قصر فرهنگ کلاب ما می‌بینیم محصول دست هنرمندان است و هر یک هنرمند تمامی مهر و محبت خود را در این نقش‌ها گذاشته است. از این رو آن دلکش است و به همگان مقبول می‌افتد. روی این صحنه شاید آینده صدها نفر و هزاران نفر شخصان هنرمندان هنر والای خود را نشان دهند و محض هنر آنها را آن همین صحنه زیبا به مردم باز هم دلکش و دلنوازتر پیشنهاد میکند. محصول هنر این هنرمندان میراثی است به نسل آینده و میباید آن را قدر کرد و حفظ نمود.